салом дӯстони азизам, посух ба суоли шумо ки бо қаймоқ ҳам яхмоз ё бастанӣ тайёр карда мешавад. Ман ҳам ин корро бори аввал карда истодам. Қаймоқи ватанӣ гирифтам ва ширасалӣ. Ҳар дуро баробар гирифтам, қариб баробар ҳастанд. Қаймоқ 350 миллиграмм ҳаст ва ширасалӣ 380. қариб баробар ҳастанд. Ҳар дуро якҷоя омехта карда 5 дақиқа бо ҳамзани барқӣ лад мезанем. Аз 5 дақиқа агар қаймоқро бештар лад занем, эҳтимол дорад ки қаймоқ равған кушояд. барои ҳамин аз 5 дақиқа зиёд лад задан мумкин нест, вале бубинед ки бо қаймоқи худамон анамихел об мекушояд ва инро ҳатто дар крем ҳам чӣ хеле ки медонед аз ин сабаб истифода карда мо наметавонем. ва ҳозир онро 1 соат ба яхдон мегузорем, баъдан лад мезанем. агар инро ҳамин хел лад назада монем, ин мисли яхоб мешавад, яъне яхмоз ё бастанӣ намешавад. хуб 1 соат гузашт, бубинед аллакай каме девораҳояш сахт шудаанд ва ҳозир ман онро лад мезанем ва аллакай бубинед дӯстон, дар дуюм бор лад задан аллакай бубинед камтар ғафстар шудааст ва ин амалро 3 ё 4 бор ё 5 бор такрор мекунем, ба хотире ки то замоне ки анамин мисли крем шавад. баъдан онро то субҳ дар яхдон ман нигоҳ доштам. ман 3-4 бор лад задам. вақте ки аллакай мисли крем шуд, ман онро дигар нарасидам ва то субҳ дар яхдон истод ва дӯстон аллакай омода шудааст. ҳозир дохилашро мебинед. бубинед пораҳо ях надорад, хуб нағз омадааст ва ҳозир маззаашро мечашем. маззааш бисёр хуб омадааст дӯстон, вале ба назари ман бо хома бомаззатар аст. бо хома осонтар аст, барое ки ин камтар меҳнати бештар талаб кард, вале бомазза ҳаст. метавонед ҳам барои худатон, ҳам барои меҳмонатон тайёр кунед. метавонед ин дастурро якбор санҷида бубинед. умедворам ба шумо писанд меояд. нӯшиҷон.